Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Дар ин видео ба шумо якчанд вариантҳои заказ заданро мехостам ки нишон бидиҳам. Вақте ки мо ба мобилни приложение медароем, якум кори мо бояд ки ҷои доставкаи закази моро интихоб кунем, яъне ки бояд ки офис интихоб кунем. Барои ин чӣ кор мекунем? Дар поён корзина наистаги корзинаро зер мекунем ва вақте ки корзинаро зер мекунем, выберите точку доставки меброяд. Мана чӣ хел ки мебинем. Выберите точку доставки, ҳаминҷаро зер мекунем ва адреси худатона менависем. Инҷа ба якчанд офисҳо ман меброяд. Ино офисе ки ман аввал интихоб кардам. Мана боло ба плюсака, ҳамон плюсака зер мекунем ва самовызовро интихоб мекунем, продолжить мекунем и выбрать из списка мекунем. Анакунун бояд ки мо инҷа ба адресҳои худамона нависем. Страна Таҷикистон мемонад. Агар ки шумо ҳозир дар дигар давлат бошед, Россия, Ӯзбекистон ёки дигар давлатона иваз мекунед. Ёки агар хоҳем ки мисол ягон хешу табори шумо, шиноси шумо дар Россия аст ёки дар ягон дигар давлат аст ва шумо мехоҳем ки ба ҳаваи кас маҳсулоти ширкатро равон кунед, шумо давлати ҳаваи одамо интихоб мекунед. Мисол агар ай Тоҷикистон бошед, Тоҷикистон, выберите област. областро интихоб мекунем. Ман инҷа ба ҳама адресҳои худама интихоб мекунам. Райони республиканское подчинение и город. Ман инҷа ба адресҳои худамро интихоб мекунам. Шумо бошед адресҳои худатонро интихоб мекунед. Хоб район, аввал районро интихоб мекунем. Турсунзадевский и город Турсунзаде. Ина вақте ки интихоб кардем, тамоми ҳамин офисҳое ки дар шаҳри мо ҳастанд меброяд кати адресҳошон. Ина бинед, инҷа ба ҳар як офис адрес дорад. Мана ин офиси мо аст, ПВ Тухтаназарова. ин офиси мо мебошад. Агар ки шумо айригар бошед, метавонед ки ба офиси мо заказотона бемалол бизанед. Хоб ман офиси худамро интихоб мекунам ва бинед вақте ки болои ҳамин номи офиса зер мекунем, мана номерои телефоношон меброяд. ҳамин номерои телефоно метавонед ки скриншот карда гирен. вақте ки офис интихоб мекунем, баъд мисол занг зада пурсида метавонед заказотон омад, наомад, кадом число мебиёд, кадом вақт кушода мешавад ва ғайра. баъд выбрать мекунем. Тамом, мо офис интихоб кардем. Данная точка доставки уже существует, мегӯяд ба мо. Мо офис интихоб кардем. Анакунун чӣ кор мекунем? Анакунун заказ заданро ман ба шумо якум варианташро нишон. Якум варианти заказ задан, ин агар ки дар дасти шумо журнали компания бошад, яъне каталог бошад, шумо метавонед ки аз ҳамин каталог аввал маҳсулотҳои лозиматона интихоб кунем, барои ин ки аз инҷо интихоб кардан осон аст. Мана масалан гӯем ҳамин чизое ки шумо заказ кардан мехоҳед, ҳамашон кати кодош меистад. мана бинед, масалан ҳамин агар шампуно ба шумо лозим бошад, ҳар якташ номиша навистагӣ и дар поён код дорад. 2882, 2881. Дидем, мисол детский гель для душа навистагӣ, кодиша навистагӣ. Детский пена навистагӣ, кодиша навистагӣ. ҳар як чиз код дорад. масалан агар ҳамин шумо ба дар кор бошад, 3 рақам мондагӣ аст, значит рақами 3 ин детский пена, значит ин анаминай. ҳамаш рақам дорад. бинед 4, значит рақами 4 ин анамин кодишай. шумо мегирен кодоша ба як варақча нависта мегирен. аввал кодои лозимитона нависта мегирен ба як варақча, баъд дар сайт ки мезанен ҳамин ҳамаш меброяд. озир ба шумо нишон медиҳам. баъди он ки мо чизои лозимамонро аз каталог интихоб кардем, кодоша нависта гирифтем, анакунун мо чӣ кор мекунем? лупаро зер мекунем барои заказ кардан ва коди лозимаро дар ҳаминҷа мечинем. баъд лупаи клавиатураам зер мекунем, поиск мерава. аллакай мана биромад. дидем чизи интихоб кардагӣ мо. суратош кати, нархош кати. хоб, значит ин нархи фурӯшаш, ин нархи шумо аст кати скидкатон. барои заказа интихоб кардан мо корзинаро зер мекунем. аллакай закази мо интихоб мешавад. баъд бо дигар чизое мо ҳамин хел заказ карда рафтан мегирем. чӣ хеле ки мебинем, ягон ҷои душворӣ надорад. кодаша мечинем, поиск метинем, тамом. ҳамин хел рафтан мегирад.
ин як варианти заказ задан мебошад ки беҳад варианти осон аст, хуб аст. акун ба казина бармегардем ва анакунун бинед, тасаввур кунед ки ба ман аз ана ҳамин крем 2 дона лозим аст. барои 2 дона кардан ё 2 3 4 5 та кардан плюсро зер мекунем, зиёд мешавад. барои кам кардан минусро зер мекунем, кам мешавад. дидем ана зиёд шуда рафтан мегирад. ана кунун агар ки ҳамин маҳсулотро ман бисёр заказ кардани бошам ва ман бисёр маъқул бошад, ман дилакро зер карда мемонам ва дар вақти лозимӣ агар ки ман ҳамин дилакро зер кунам, чизое ки ман бисёр интихоб мекунам аз ҳаминҷо меброям. хоб агар ки удалит кардани бошам, просто ҳамин хеле вай мекунам, удалит шуда меравад. ина дидена. ана кунун боз як чизи дигар, минимальни заказ барои ин ки 20% скидка бигирен, барои ин ки шумо ба скидка шавад, бояд ки нархи каталог, цена каталога анамин нарх бояд ки 150 сомон шавад, баъд шумо ба скидка мешавад. набошам скидка намешавад ва дастсаб кати қиматтар мебиёд. барои ҳамин аҳамияти дар вақти заказ задан. ин як варианти заказ задан мебошад. боз як варианти заказ задан, ин товарро мо зер мекунем ва дар инҷо мана ҳама чиза мо ба бироварда мондагиай, мисол категорияш кати мода, дом, здоровье ва ғайра. ҳамин мана масалан гӯем здоровьеро зер мекунем, барои саломати ҳар хел витамино ҳастад дар компанияи мо ва ҳамаша мисол нависта мемонад, пишвии дабав ки ҳамаша мисол нависта мондагиай. гӯем все продукты тамошо мекунем, якай ҳамаи маҳсулотҳо меброяд. ҳамин ваё витамино нав биромада, американски витаминои бехад хуб ҳастанд. чизои лозимаро интихоб мекунем. барои интихоб кардан ҳамин казинаро зер карда рафтан мегирем. ягон ҷои душворӣ надорад, ҳама ҷош дуромада метавонем ки тамошо кунем. парфюмерия медроем, мардона, занона, пробнико, ҳамаша бироварда мондагӣ. чӣ хеле парфюм дар кора, интихоб карда рафтан мегирем. инакай нишон дода мондагиай. казино зер мекунем, интихоб карда рафтан мегирем. ана кунун боз як варианти дигариш, каталогро зер мекунем. мисол онлайн каталог агар ки тамошо мекунем, гӯем ҳама вақт якум каталоги ҳозира меистад. ҳозира каталоге ки ҳозир истифода бурда мешавад. дуюм каталоги оянда меистад ки дар оянда истифода бурда мешавад. мо каталоги ҳозираро просмотреть каталог мекунем ва намин хел гузаронда рафтан мегирем. ранги каталоги оддӣ борин, просто онлайне гузаронда рафтан мегирем ва гӯем ки чӣ хел инҷа мо товар интихоб мекунем. ина бинед, инҷа ба мана дута парфюма нишон додагиам ва дар поён ду нависта мондагиай. ин чӣ маъноя дорад? ҳамин поён ба пакетика зер мекунем, аз тарафи рост поён ба ду навистаги пакета зер мекунем, ҳамин ҳар ду чиз меброяд. кадомаш ки маъқулай, авая мо интихоб мекунем ва ба ҳамин хел гузаронда рафтан мегирем. мисол ба ҳамин пакетика зер мекунем, кадомаш ки маъқулай интихоб шо мекунем ва ба ҳамин хел рафтан мегирем. ҳамин хел мо метавонем ки аз ҳаминҷо маҳсулотҳо интихоб кунем. ва ана кунун боз ба корзина бармегардем, барои ин ки мо закази мо сахранид шавад. ҳама охир ба мепиёем, ина охир ба нишон метиҳад ки мо 929 сомон нархи каталог харид кардагием, кати скидкаи мо 688 сомонӣ мешавад. яъне ки фоидаш бехад хубай. чӣ хел ки мебинем, продолжит мекунем. продолжит кардем, аз инҷо аз ҳама беҳтарин аксияҳо меброяд. яъне ки ваш бонус за покупку, вип программа агар ки 100 балӣ кунед, распродажаҳо, агар ки шакмашак рафтест, масалан стартови программа меброяд. аз ҳаминҷо беҳтарин чизҳое метавонед ки арзон заказ кунед. метавонед тамошо кунед, бидроем, бинед, чизҳои лозиматро интихоб кунед ва боз як бор мебинем чиё заказ кардем. ҳамаша дуруст заказ кардем, нодуруст заказ кардем. ана баъд боз продолжит мекунем. дуюм бораам продолжит ки кардем. ана кунун бинедтон
اینجا به چند سومون نشون میده общий. Значит, цена каталога, нархи каталог 929 сомон, нархи мо 688 сомон, нархи доставка 24 сомон و бали мо 81 бал шидагиай. общий 712 сом 29 дирам плюс 0.5% ай 100 сомон 50 дирам терминали эсхата мегирад. ҳаминам дар калькулятор ки метавонед хуш кунед 712 хуб 29 плюс 0.5% мешавад. ну 713 714 гӯем. агар ки ҳамаш маъқул бошад чизои заказ кардагимона мебинем. агар ки ҳамаш маъқул бошад заказатро зер мекунем. заказатро ки зер кардем тамом закази мо аллакай заказ шуд. аллакай ба ана ҳамин офисе ки мо интихоб кардем закази мо мебиёяд. ана михел ин як роҳи заказ задан аст. ма хеле шодам ки шумо заказ заданро ёд гирифтед. бинед тамошо кунед чизои маъқулшудагитона метавонед ки барои худатон заказ кунед ва харидҳои беҳад фоидаоварро барои шумо орзумандам. саломату сарбаланд бошед то видеоҳои оянда.